Нашри навбатии барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. Дар маҷлиси раёсати Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент чанд масъалаи муҳими ҳаёти ҳизбӣ мавриди муҳокима ва хулосабарорӣ қарор гирифт. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии «Пайғом». Маҷлиси раёсати Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо сухани муқаддимавӣ раиси Комиҷроия, узви Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукрзода ифтитоҳ ёфт. Ҳозирини муҳтарам, ба рӯзномаи маҷлиси имрӯза масъалаҳое ки пешниҳод карда шудааст. Якум, оид ба фаъолияти ташкилотҳои ҳизбӣ дар марҳилаи нав, ки аз вазифагузориҳои муовини якуми раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Абдуҷаббор Азизӣ, ки дар маҷлиси ҷамъбасти курси бозомӯзии раисони Кумитаи иҷроии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, ки аз санаи 1 марти соли 2021 то санаи 6 марти соли 2021 баргузор гардида буд, сухан меравад. Масъалаи дуюм, натиҷаи муқоисакунии аъзоёни ҳизб дар ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ. Масъалаи сеюм, ин рафти иҷрои қарори маҷлиси раёсати Кумитаи иҷроии марказии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аз санаи 29 октябри соли 2020 таҳти рақами 3 дар бораи нақшаи амалӣ намудани тадбирҳо ҷиҳати иҷрои дастуру пешниҳоди интихобкунандагон дар ҷараёни мулоқотҳои пеш аз интихоботии вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Баъдан мудири бахши омори Комиҷроия Мастона Мурозода баромад карда, оид ба муқоисакунии аъзони ҳизб дар ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ андеша баён дошта, гуфт, ки ин масъала ҳамвора дар мадди назар қарор дорад ва пайваста тадбирҳо андешида мешаванд, то ки ҳар як аъзои ҳизб дар ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ фаъол бошад, нисбати риояи оинномаи ҳизб масъулият эҳсос намояд ва маҳз ба ҳамин хотир бахши омор ин самти корро имрӯз мавриди муҳокимаи хулосабарорӣ қарор додааст. Мудири шӯъбаи ташкили ва кор бо кадрҳои Кумитаи иҷроия Шерзод Раҳматов дар баромади худ алоқаманд ба қарори маҷлиси раёсати Кумитаи иҷроии марказии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон оид ба иҷрои таклифу дархостҳои интихобкунандагон дар мулоқотҳои пеш аз интихоботии номзад ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Шодизода Парвез сухан гуфта, таъкид дошт, ки роҳбарияти Комиҷроия ва масъулони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ дар маҳаллҳо дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор бобати иҷрои саривақтии таклифу дархости интихобкунандагон тадбирҳо меандешанд. Раиси Комиҷроия Мурод Шукрзода аз рӯи масъалаи дигари маҷлиси раёсат, фаъолияти ташкилотҳои ҳизбӣ, ки аз вазифагузориҳои муовини якуми раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ дар ҷамъбасти курси бозомӯзӣ аз санаи 6 марти соли 2021 баён шудаанд, баромад кард. Муҳтарам аъзоёни раёсат, ҳамсафони гиромӣ, ҳозирини арҷманд, Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон фаъолияти худро дар заминаи дастуру ҳидоятҳои раиси муаззами Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мунтазам ба роҳ монда, ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафҳои оинномавӣ ва барномавии ҳизб пайваста тадбирҳои мушаххас меандешад. Бо мақсади густариши амалии тарғиботӣ, баланд бардоштани сатҳи тахассусӣ ва савияи дониши сиёсӣ, ҳуқуқӣ, маънавии кормандони ҳизбӣ ва пеш аз ҳама мушаххас намудани самти фаъолияти ташкилотҳои ҳизбӣ дар марҳилаи имрӯза бо иқдоми дастгоҳи Кумитаи иҷроии марказии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аз санаи 1 март то санаи 6 марти соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе курси бозомӯзӣ барои раисони Кумитаи иҷроии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо доир гардид. Дар асоси барномаи курси мазкур суҳбату вохӯриҳо ва мизҳои мудаввар бо роҳбарону коршиносони вазорату идораҳо ва кормандони масъули Кумитаи иҷроии марказии ҳизб дар мавзӯъҳои мубрами рӯз доир шуданд. Мо, шунавандагони курс, барои таҷрибаомӯзӣ аз ташкилотҳои ибтидоии ноҳияҳои шаҳри Душанбе дида намуда, аз натиҷаи корҳои онҳо хеле қаноатманд шудем. Ҳамсафони гиромӣ, дар ҷамъбасти курси бозомӯзӣ аз ҷониби муовини якуми раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Азизӣ Абдуҷаббор Абдуқаҳор масъалагузории ҷиддӣ сурат гирифт. Дар хотимаи баромади худ бори дигар таъкид менамоям, ки талабот нисбат ба фаъолияти ҳар як корманди ҳизбӣ ва раисони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ бо назардошти шароити имрӯза куллан тағйир дода шавад. Дар мадди аввал мо бояд дар пешбурди корҳои ҳизбӣ худамон пешсаф бошем ва фаъолияти назаррас дошта бошем. Ва мо лозим аст, ки дар муддати кӯтоҳ тамоми камбудиҳои ҷойдоштаро ислоҳ намуда, барои амалӣ гардидани ҳадафҳои оиннома ва барномаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ диҳем, ки онҳо дар муҳлатҳои муайянгардида ҳаллу фасл гарданд. Барои ин мо тамоми шароитҳоро дорем, танҳо ташаббускор будан лозим асту халос. Дар маҷлис мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раисшаҳр Дӯстзода Афзалшоҳ иштирок дошт ва сухан гуфт. Маҷлиси риёсатро раиси Кумитаи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода ҷамъбаст намуда, изҳори боварӣ намуд, ки аъзоёни Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент барои иҷрои дастуру супоришҳои мақомоти болои ҳизб бо ҳисси дарки масъулият муносибат карда, тадбирҳо меандешанд, то ки ин ҳизб бо фаъолияти арзандаи шоиста минбаъд ҳам чун нерӯи сиёсию созанда дар байни халқ маҳбубият дошта бошад. Масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо мақсади иҷрои супориши протоколии Маҷлиси машваратии назди раиси шаҳри Панҷакент бо намояндагони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ҷиҳати пешгирӣ намудани ҷавонону наврасон аз амалҳои номатлуб машварати корӣ барпо намуданд. Дар машварати кушод намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, роҳбарони аввали мақомоти суд ва дигар кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ, кормандони соҳаҳои мактабу маориф, тандурустӣ, фаъолони шаҳр иштирок доштанд. Машваратро мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯстзода Афзалшоҳ ифтитоҳ намуд. Барои амалӣ намудани супориши протоколии маҷлиси назди раиси шаҳри Панҷакент бо сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, ки оиди баррасӣ ва фарогири масъалаҳои мубрами рӯз, пешгирии ҷавонон аз шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳо ва баъзе масъалаҳои муҳими рӯз, ки ҳамарӯза тақозои иҷроиши худро дар ҷомеа талаб менамояд, оғоз мегардад. Сипас нозири калон оид ба пешгирии коррупсияи шӯъбаи минтақавии Раёсати Агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия Манучер Соҳибназарзода оид ба пешгирии қонунвайронкунӣ, гароиш аз тарафи ҷавонон ба равияҳои ифротгаро сухан карда, қайд кард, ки дар асоси қарори ҳайати мушовара мо имрӯз тасмим гирифтем, ки бо ҷалби мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва намояндагони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ як суҳбати озод бо роҳбарони воҳидҳои сохторӣ, хизматчиёни давлатӣ ва шахсони бо онҳо баробар кардашуда, ки кору фаъолият мекунанд дар соҳаи гуногун, дошта бошем. Ҳадаф аз мулоқот, вохӯрӣ бо шумо ин пеш аз ҳама ба сатҳи шумо расонидани сабаб ва омилҳо, инчунин динамикаи барзиёдсодиршавии ҷиноятҳои коррупсионӣ ва дигар ҳуқуқвайронкунон, инчунин дигар ҷиноятҳое, ки дар феҳристи Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон асту дар тобеи тафтишотии мақомоти агентии коррупсия қарор дорад, иборат аст. Дӯстони азиз, шумо медонед, ки аз ҷониби ҳамаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ тибқи супоришҳои протоколии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом дода мешавад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси Олӣ қайд карданд, ки имрӯз низоми ҳокимияти иҷроия дар баробари дигар мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ, умуман шохаҳои ҳокимияти қонунгузории иҷроия ва судӣ бояд пайваста фаъолият кунанд, дар сатҳи содиршавӣ ва пешгирӣ кардани ҷиноятҳои коррупсионӣ саҳми худро гузоранд. Шумо медонед, ки бо истифода аз ҳуқуқу ташаббуси қонунгузории Пешвои муаззами миллат Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мубориза ба коррупсия дар таҳрири нав қабул гардид ва масъулияти тамоми шаҳрвандон ва масъулияти ҷомеаи шаҳрвандӣ, роҳбарони воҳидҳои сохторӣ, роҳбарони мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ имрӯз баланд бардошта шуд. Судяи суди шаҳри Панҷакент Маҳсудӣ Фирӯз дар баромадаш қайд кард, ки ҳарчанд мубориза бо терроризм ва экстремизм вазифаи асосии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратӣ аст, ҳамзамон дар ин ҷода дастгирии ҳаматарафаи шаҳрвандон низ зарур аст. Бояд шаҳрвандон маърифати баланди ҳуқуқӣ дошта бошанду зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд, то омилҳои сарзадани амалҳои номатлубро пешгирӣ намоянд. Дар ҳамин қадира ягон донишҷӯе ки намебинам, ки дар дасташ китоб хонда истода бошад, ё дар парк, ё ки дар донишгоҳ, ё мо вохӯрӣ мегирем, ягон донишгоҳе намебинам, ки дар даст сумка ақалла дошта бошад. Намояндаи шӯъбаи шаҳрии Раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Мустафоқулов Муртазо омилҳои рӯй ба ифротгароӣ овардани ҷавононро шарҳ дода, дар бораи идеологияи диверсионӣ маълумот дод. Ӯ таълимоти ғайриқонунии динӣ ва истифодабарии нодурусти сомонаҳои иҷтимоиро дар байни ҷавонон аз омилҳои гаравидан ба гурӯҳҳои манфиатҷӯ донист. Дар соли 2021 ҳамагӣ 7 ҳолат мақомоти амният маълум кардагӣ ҳастанд, ки 11 таълимгиранда буданд, ки ҳамаш ноболиғанд. Инҳо ояндаи хуб надоранд, лекин назорат мешаванд. Сабаби дуюми асосии ангезандаи экстремизм, терроризм, имрӯз ҳамаи мо истифодабарандаи сомонаҳои иҷтимоӣ мебошем. Ма дар ҳамин шаҳри Панҷакент ҳамагӣ як китоб марказӣ ё ки бигӯем мағозаи китобфурӯшӣ якта дар назди бозор фаъолият мекунад, тамом. Ягон китоб маркази китобфурӯшӣ нест, ягон мағозаи китобфурӯшӣ нест. Ин камбудии ҷиддии ҷамъиятист. Моҳи гузашта, моҳи марти соли 2021, дар шаҳри Исфара як гурӯҳи мактаббачагонро дастгир карданд тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ, синфҳои 9, 10, 6 нафар, ҳамаш аъзои гурӯҳи ташкилоти байналмилалии террористии Давлати Исломии Ироқу Шом. Мақсад аю таблиғ кардан, ҷалб кардан, баъдан гузарондани акти террористӣ дар саммите, ки дар шаҳри Душанбе гузаронида мешид дар соли 2021. Мустафоқулов Муртазо дар фароварди сухан қайд кард, ки дар шаҳри Душанбе байни бонувон созмони хоҳарони боифат ташкил шуд, ки боиси нигаронӣ гардид. Аз ин лиҳоз масъулинро мебояд миёни ҷавонону бонувон корҳои тарбиявиро ҷоннок карда, барои ба шуғл фаро гирифтани онҳо ҳама чораҳои заруриро амалӣ намоянд. Ҳамчунин зикр гардид, ки тибқи дархости мақомоти амният имрӯз дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолияти психологҳо ба роҳ монда шудааст, ки фаъолияташон назаррас нест. Баҳри пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳо байни наврасон равоншиносон бояд дар муассисаҳои таълимӣ аз усулҳои гуногун истифода карда, тестҳои психологӣ омода намоянд. Дар машварат директори коллеҷи омӯзгорӣ, номзади илм Холов Ҷовид, директори коллеҷи тиббӣ Муҳаббат Собирова ва сардухтури беморхонаи марказии шаҳр Маҳмадмурод Сафаров тарбия намудани насли ҷавону созандаро яке аз вазифаҳои аввалиндараҷа дониста, қабули як қатор барномаҳои давлатиро доир ба дастгирӣ ва баланд бардоштани мавқеи ҷавонон дар ҷомеа аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон иқдоми саривақтиву муфид қайд карданд. Ҳамзамон дар машварат масъалаи пешгирии зӯроварӣ, оворагардӣ ва худкушӣ баррасӣ гардиданд. Машварат хеле судманд буд ва барои тавсияи корҳои равонӣ баҳри пешгирии амалҳои номатлуб мусоидат кард. Моҳи шарифи Рамазон моҳи корҳои хайру амалҳои нек аст. Бо дарки ҳамин маънӣ як гурӯҳи сокинони маҳаллаи Навобод дар қабристони ин мавзеъ ҳашари ободонӣ гузарониданд. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев дар ин бора омода шудааст. Таваҷҷӯҳ намоед. Дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тақвият бахшидан ба корҳои ободонӣ ва бунёдкорию созандагӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин бо мақсади зебою сарсабз гардонидани маҳалҳо ва бо шарофати моҳи мубораки Рамазон дар шаҳру деҳоти Панҷакент корҳои ободонӣ бо вусъат идома дорад. Бахшида ба ин дар маҳаллаи Навобод анҷом додани корҳои хайру савоб аз ҷониби аҳли маҳал назаррас буда, сокинон дастаҷамъона иқдоми некеро пеш гирифтанд, то оромгоҳи сари камарро, ки бошишгоҳи он то ин дам корношоям гардида буд, аз нав таъмир намоянд. Қабристон ҳамин тарафаш як тоҳоратхонаи мабраз набуд, ки ҳамин қабрхобо ҳаминҷа қабр мекофтанд. Аз ҳаминҷа то боло рафтан анча вақтошон ҳам мерафтуд ва ҳаминҷа як тоҳоратхона, як мабраз ҳам сохтем, ки ҳамино азоб накашанд. Як мардум бетаҳорат аз кӯча мегузарад, ҷаноза мешавад, фавқулода меғалтад, таҳораташа карда Пок шудан ҷаноза мардак ба шерик мешавад. Баҳри ободу зебо гардонидани диёри худ бошандагони ин макон ҳамарӯза ба таври ҳашар ба кор баромада, деворҳои атрофи мазорро аз сари нав таъмир намуда истоданд. Мардум аз кӯмаки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва раиси шаҳр муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода хурсанд буда, миннатдории хешро изҳор медоранд. Ман истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент, маҳаллаи Навобод, ҳамчун раиси маҳаллаи Навобод пеш аз иди моҳи шарифи Рамазон як иқдоми нека ба ӯҳда гирифтем, ки бо аҳли ҷамоат, аҳли маҳалла, бо ёрдами мардумони маҳалла ҳамин қабристони сари камарро ба ҳолати садама буд, ҳамин бошишгоҳи қабристон, ҳамина бо кӯмаки мардум дастгирӣ кардан, мардум ҳамина чапа карда аз дигар кардоса, се устобачаҳое ки се бародарон ино, Эркаев Рӯзибой, Эркаев Аскар, Эркаев Шӯҳрат, ки ҳаминҳо гуфтанд, ки раис бобо, мо ба одам наковед, мо ҳамин қабристона, ҳамин бошишгоҳа 100% дар шумо карда месупорем, гуфта, ҳамин бачаҳо ба калла гуфтан. Раҳмат ба ҳамин бачаҳо, ки инам зиндагӣ дорона, ҳамин ба баҳри зиндагиш баромада, ҳамин кора ба калла гирифтани. Бениҳоят дар ҳолати садамавӣ буд ин бошишгоҳ. Раҳмат ба ҳукумати шаҳр, рухсат додан. Ба раиси шаҳр ман рафтам, он кас да ман як ду дарахти сафедор ёрдам карданд. Ина ягон кас моя маҷбур накардааст, ба ҳамин ёрдами мардуми маҳалла ҳамин кора пеш бурдааст. Маъракаи ободонӣ бо вусъат идома дошта, аз тарафи аҳолӣ дастгирии ҳамаҷониба ёфта истодааст. Бошад, ки чунин иқдомҳои хайрхоҳона бештар гардидаву боиси ободу зебо гардидани Тоҷикистон бигардад. Идомаи барномаи иттилоотии Пайхом. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент ба муносибати Рӯзи кайҳоннавардон омӯзгорони фанни физика бо хонандагони синфҳои 7 то 11 чорабинӣ баргузор намуданд. Ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. Роҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент бо мақсади шиносоии толибилмон бо кайҳон силсилаи чорабиниҳо, аз ҷумла конфронси илми адабиро таҳти унвони «Роҳ ба сӯи кайҳон» бо иштироки хонандагони синфҳои 7, 9, 10 ва 11 баргузор намуданд. Кайҳоннавардӣ тадқиқоти фазоӣ, ки бо асбобҳои кайҳон аз худкунии кайҳон аввалин маротиба 4 октябри соли 1957 аз тарафи олимони Иттиҳоди Шӯравӣ ба кайҳон фиристодани сафинаи фазоӣ буд. Пас аз он бошад, рӯзи 12 апрели соли 1961 соати 9 пагоҳирӯзии Москав лётчики Иттиҳоди Шӯравӣ Юрий Алексеевич Гагарин бо киштии кайҳонии «Восток» аз космодроми Байконур ба кайҳон сафар кард. Юрий Алексеевич Гагарин муддати 108 дақиқа дар дохили кайҳон буд. Дар дохили кайҳон будани ӯ хӯрок хӯрд, нӯшид ва хоб кард. Юрий Гагарин аввалин шахсест, ки доирашаклии заминро бо чашмони худ дидааст. Манзараи зебое, ки ӯ дид: офтоб нисбат ба замин дар кайҳон дурахшонтар аст, ситораҳо равшантар ва дурахшонтар мебошанд. Толибилмон мегӯянд, омӯзгорон кӯшиш менамоянд, ки бо тарзу услуби муосир ва шавқовар мафҳумҳои физикӣ, формулаҳо ва қонунҳои зиёди фанни физикаро фаҳмонанд. Онҳо ҳаракат мекунанд, ки ба таври муфассал мақсад, вазифа, навоварӣ бо истифода аз аёниятҳои гуногун мавзӯъҳоро шарҳ дода, озмоишҳои бисёр ҳам мегузаронанд. Ин буд, ки хонандагон якчанд озмоишҳоеро, ки аз худ карданд, нишон доданд, ки хеле ҷолибу шавқовар буд. Плотность сырого яйца больше Архимеда. Выталкиваешь яйцо меньше силы тяжести, тянущей яйцо вниз. Добавляя соль в воду, мы увеличиваем ее плотность. Бозии майдони мӯъҷиза бо иштироки хонандагони синфи 11 чорабиниро бештар ҷолиб намуд. Рақами 5. Саволро гиред. Аввалин маротиба дар ҷаҳон радифи сунъии Замин кай сар дода шуд ва кайҳоннавардони аввалинро гӯед. Вақт барои шумо, марҳамат. Дар интиҳо ҷойнишини директор оид ба таълим Маҳорат Истамова конфронси илми адабӣ таҳти унвони «Роҳ ба сӯи кайҳонро» ҷамъбаст намуд. Имрӯза чорабинӣ дар сатҳи хеле баланд гузаронида шуд ва иштирокдорони ин чорабинӣ хонандагони синфҳои 7, 10, 11 бо иштироки худ, бо дониши худ ба мо маълум карданд, ки нисбат ба фанҳои дақиқ, алалхусус фанни физика, майлу рағбати беандоза доранд ва аз ин тадқиқотҳо, бозӣ ва маълумоту навгониҳое, ки ба мо пешкаш намуданд, дарак медиҳад. Пешгирии бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла малярия, аз муҳимтарин вазифаи кормандони соҳаи тандурустӣ маҳсуб мешавад. Ба мусоҳибаи мо таваҷҷӯҳ намоед. Фарбеҳӣ ин бемории музмини гуногунсабаб буда, ки дар натиҷаи вайроншавии муодилаи моддаҳо ба организми инсон ба амал меояд. Нишонаи асосии он барзиёд ҷамъшавии чарбҳо дар организми инсон мебошад. Фарбеҳӣ ин мешавад намуди якумдараҷа ва дуюмдараҷа. Фарбеҳӣ якумдараҷа дар натиҷаи вайроншавии тавозуни дохилшавӣ, воридшавии ғизо ва истифодабарии ғизо дар организм ба амал меояд, яъне ин дар натиҷаи камҳаракатӣ ва пурхӯрӣ. Фарбеҳӣ дуюмдараҷа симптоматикӣ дар натиҷаи дигар бемориҳо ба амал меояд: бемориҳои эндокринокӣ, бемориҳои мағзи сар, бемориҳои генетикӣ бо мешавад дар натиҷаи истифодабарии баъзе дорувориҳо. Шикояти асосии беморон ҳангоми фарбеҳӣ зиёд шудани вазни бадан. Дигар шикоятҳое, ки дар ин беморӣ ба амал меояд: мондашавӣ, нафастангӣ ҳангоми ҳаракат, хӯрозкашӣ вақти хоб, баландшавии фишори хун. Фарбеҳӣ дар натиҷаи ҳисоб кардани индекси вазни бадан муайян карда мешавад. Табобати асосии фарбеҳӣ ин парҳез мебошад ва ба гурӯҳҳо ҷудо мешавад: табобати бедоруворӣ, табобат бо доруворӣ, бо табобатҳои ҷарроҳӣ низ дида мешавад. Ҳангоми фарбеҳӣ ба беморон чӣ тавсия дода мешавад? Пеш аз хӯрок хӯрдан ба худ бояд беморон савол диҳанд, ки оё онҳо дар ҳақиқат гуруснаанд ва хӯрок хӯрдан мехоҳанд. Хӯрокҳое, ки шуморо фарбеҳ мекунад, аз онҳо даст кашед. Хӯрок ҳангоми хӯрок хӯрдан оҳиста хӯрок хӯред. Пеш аз ба мағоза рафтан гурусна ба мағоза наравед. Ҳангоми сахт гурусна мондан ғизои кам калориядорро истеъмол намоед. Пеш аз хӯрок хӯрдан як стакон дили наҳор об нӯшед ё ин ки лимончой ё ки якто себ истеъмол намоед. Кӯшиш намоед, ки ҳангоми хӯрок истеъмол намудан чарбҳоро аз маводи хӯрока, гӯштҳо, гӯшти парранда тоза намоед. Идомаи барнома. Дар варзишгоҳи марказии шаҳр мусобиқаи шавқовар оид ба гӯштин баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. Бо ташаббус ва дастгирии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба намуди варзиши гӯштини тарзи ҷудо дар байни кӯдакону наврасон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар ин мусобиқа варзишгарон аз шаҳри Душанбе, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Мастчоҳ ва дигар гӯшаву канори кишвар ҷамъ омадаву бо ҳам қувваозмоӣ намуданд. Ман мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент Бобоев Фирӯз Зафарович ба маълумоти шумо мерасонам, ки дар асоси протоколи ҷаласаи назоратии ҳафтании назди раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Холиқзода Абдухолиев аз 5 апрели соли 2021 дар асоси банди 17 оид ба баргузор намудани мусобиқаҳои гӯштингирӣ дар шаҳри Панҷакент ва фармоиши бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент аз 5 апрели соли 2021 дар шаҳри Панҷакент мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба намуди гӯштини ҷудо байни кӯдакони наврасон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда шуд. Дар мусобиқаи мазкур варзишгарон аз ноҳияи Айнӣ, Ноҳияи Мастчоҳ, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакӣ фаъолона иштирок намуда, маҳорати худро нишон доданд. Дар фарҷом, дар даври финалии мусобиқа ғолибонро бо сипосномаву медалҳо сарфароз гардониданд. Варзиш омили муҳими солимӣ ва машғул гардидан ба он ифодагари баҳамоӣ, сулҳу оромӣ ва таҳкимбахши дӯстию рафоқат миёни аҳли ҷомеа мебошад. Зикр намудан ба маврид аст, ки ин иқдомҳо аз ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маншаъ гирифта, ташкили чунин як чорабинӣ иқдоми саривақтӣ ва манфиатбахш мебошад. Мақсад аз баргузории чунин мусобиқаҳо ин пайдо намудани дӯстӣ байни варзишгарони шаҳру ноҳияҳо, тарғибу ташвиқи гӯштини дзюдо дар шаҳри Панҷакент мебошад ва мо, ҷавонон, варзишгарони шаҳри Панҷакент, сиёсати пеш мо, ҷавонон ва варзишгарони шаҳри Панҷакент, сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ қарор дода, баҳри оммавигардонити варзиш дар шаҳр, дар маҳал, дар ҷамоати деҳот ҳамавақт саҳмгузор мебошем ва аз фурсати муносиб истифода бурда, аз ҳамаи мардуми шарафманди шаҳри Панҷакент эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки чӣ қадре ки ба ҳамагон маълум аст, ҳар ҳафта рӯзи шанбе ин ҳафтаи солимгардонии миллат мебошад ва дар боғҳои фарҳангии шаҳр машқҳои пагоҳирӯзӣ гузаронида шуда истодааст ва ман аз сокинон эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки аз фурсати муносиб истифода бурда, хоҳиш менамоям, ки ҳар ҳафта барои гузарондани машқҳои дастаҷамъона баромада, баҳри саломатии худ, баҳри оммавият гардонидани варзиш бетараф набошанд. Гузаронидани чорабиниҳои варзишӣ дар байни кӯдакону наврасон муҳим ба шумор рафта, мақсад аз баргузории гӯштини ҷудо мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ ва баланд бардоштани маҳорати варзишии насли наврас ба шумор меравад. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшод Тошев барои барномаи иттилоотии «Пайғом». Бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад, ба як хабари варзишӣ таваҷҷӯҳ намоед. Ба истиқболи моҳи шарифи Рамазон мусобиқаи инфиродӣ оид ба сеҳарбаи қудратӣ пауэрлифтинг доир гардид. Дар тоифаи вазнҳои алоҳида Асламҷон Саидов, Хушбахт Вакилов ва Давлатшоҳ Халилов аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30, Абдураҳим Алиакбаров, Сомоншоҳ Бурҳонов ва Саддам Мелиев аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1, Усмон Наимов аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3, Сардор Рӯзиев аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 деҳаи Чинор, Фирдавсӣ Фарҳод аз литсеи касби техникӣ, Ризвоншоҳ Қаҳоров аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 ва Набиҷон Холбутаев аз ҷамъияти саҳомии кушодаи Даврон ҷойҳои якумро касб намуданд. Дар ин бора Сино Рофиев иттилоъ додааст. Мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр мутобиқи моддаи 18-уми Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ, дар асоси қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи эълон намудани озмун барои ишғоли мансабҳои холии маъмурии хизмати давлатии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии маҳаллӣ барои ишғоли мансабҳои холии маъмурии хизмати давлатӣ озмуни кушода эълон менамояд. Дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент: роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент, як ҷой, маоши мансабӣ 2263 сомонӣ; мудири бахши молия ва хоҷагидории дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент, як ҷой, маоши мансабӣ 1246 сомонӣ; сармутахассис ҳуқуқшиноси дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент, як ҷой, маоши вазифавӣ 1131 сомонӣ. Воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент: муовини сардори раёсати кишоварзӣ, як ҷой, маоши мансабӣ 1853 сомонӣ; сармутахассиси шӯъбаи кор бо занон ва оила, як ҷой, маоши мансабӣ 1131 сомонӣ; сармутахассиси шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент, як ҷой, маоши вазифавӣ 1131 сомонӣ. Ҷамоатҳои деҳот: сармутахассис заминсози ҷамоати деҳоти Амондара, як ҷой, маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳоти Амудара, якҷой маоши вазифавӣ 841 сомонӣ. Сармутахассис заминсози ҷамоати деҳоти Ёрӣ, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Сармутахассис заминсози ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Мутахассиси пешбар оид ба кишоварзии ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, якҷой маоши вазифавӣ 841 сомонӣ. Нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. Сармутахассис заминсози ҷамоати деҳоти Ворӯ, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Сармутахассис заминсози ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ, якҷой маоши вазифавӣ 1028 сомонӣ. Нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ, якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. Сармутахассис заминсози ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. Сармутахассис сармуҳосиби ҷамоати деҳоти Шинк, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Сармутахассис заминсози ҷамоати деҳоти Фароб, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Мутахассиси кишоварзи ҷамоати деҳоти Фароб, якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. Мутахассиси андози ҷамоати деҳоти Косатарош, якҷой маоши вазифавӣ 690 сомонӣ. Сармутахассис сармуҳосиби ҷамоати деҳоти Косатарош, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Мутахассиси пешбар оид ба кишоварзии ҷамоати деҳоти Косатарош, якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. Нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳоти Косатарош, якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. Сармутахассис оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросими ҷамоати деҳоти Хурмӣ, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Мутахассиси андози ҷамоати деҳоти Соҷина, якҷой маоши мансабӣ 690 сомонӣ. Барои иштирок дар озмун ҳуҷҷатҳои зерин пешниҳод карда мешаванд: ариза ба унвони роҳбари мақоми давлатӣ, варақаи шахсӣ ба ҳисобгирии кадрҳо бо ду дона акси андозаи 4 бар 6, тарҷумаи ҳол, нусхаи ҳуҷҷатҳо дар бораи таҳсилот, нусхаи дафтарчаи меҳнатӣ, ба ғайр аз ҳолатҳое ки шахс собиқаи меҳнатӣ надорад, маълумотнома оид ба вазъи саломатӣ дар шакли 038, нусхаи гувоҳномаи рақами мушаххаси андозсупоранда, эъломия дар бораи даромад ва вазъи молумулкии худ аз нозироти андоз, нусхаи шиноснома, нусхаи билети ҳарбӣ барои шахсоне ки хизмати ҳарбиро адо намудаанд, маълумотнома оид ба надоштани доғи судӣ аз шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ, маълумотнома аз ҷойи зист. Талаботи хусусӣ барои ишғоли мансаби роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр: таҳсилоти олии касбӣ, ихтисоси ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ, ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад, 3 сол собиқаи хизмати давлатӣ дар мансабҳои категорияи дуюм ё 6 сол собиқаи умумии хизмати давлатӣ ё 7 сол собиқаи умумии меҳнатӣ, малакаи хуби муошират бо аҳли ҷомеа, аз ҷумла маҳорати ба роҳ мондани ҳамкорӣ ҳангоми татбиқи манфиатҳои давлатӣ, малакаи кор бо компютер. Талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби муовини сардори раёсати кишоварзӣ: таҳсилоти олии касбӣ, ихтисосӣ ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ, ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад, 2 сол собиқаи хизмати давлатӣ дар мансабҳои категорияи сеюм ё 5 сол собиқаи умумии хизмати давлатӣ ё 6 сол собиқаи умумии меҳнатӣ, дониш ва малакаи роҳбарӣ, идоракунӣ, ба нақшагирии раванди кор ва кор бо тобеон, малакаи хуби муошират бо аҳли ҷомеа, аз ҷумла маҳорати ба роҳ мондани ҳамкорӣ ҳангоми татбиқи манфиатҳои давлатӣ, малакаи кор бо компютер. Талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби мудири бахш: таҳсилоти олии касбӣ, ихтисоси ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ, ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад, 3 сол собиқаи хизмати давлатӣ ё 4 сол собиқаи умумии меҳнатӣ, дониш ва малакаи роҳбарӣ, идоракунӣ, ба нақшагирии раванди кор ва кор бо тобеон. Малакаи хуби муошират бо аҳли ҷомеа, аз ҷумла маҳорати ба роҳ мондани ҳамкорӣ ҳангоми татбиқи манфиатҳои давлатӣ. Малакаи кор бо компютер. Талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби сармутахассис. Таҳсилоти олии касбӣ, ихтисоси ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ, ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад. 2 сол собиқаи хизмати давлатӣ ё 3 сол собиқаи умумии меҳнатӣ. Малакаи хуби муошират бо аҳли ҷомеа, аз ҷумла маҳорати ба роҳ мондани ҳамкорӣ ҳангоми татбиқи манфиатҳои давлатӣ. Малакаи кор бо компютер. Талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби мутахассиси пешбар ва нозири мизи ҳарбӣ. Таҳсилоти олии касбӣ, ихтисоси ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ, ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад. Малакаи кор бо компютер. Талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби мутахассис. Таҳсилоти олӣ ё миёнаи касбӣ, ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад. Малакаи кор бо компютер. Суроғаи қабули ҳуҷҷатҳо: шаҳри Панҷакент, хиёбони Рӯдакӣ 122, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ошёнаи дуюм, шӯъбаи ташкилӣ ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент. Телефонҳо барои маълумоти бештар: 5 53 52, 5 72 25 ва 92 606 73 40. Бори дигар рақамҳои телефонро такрор мекунам: 5 53 52, 5 72 25 ва 92 606 73 40. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи силосии пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо тансиҳативу некномиро хоҳонем. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. Хайр.